ҳаводорону алоқамандони риштаи бадминтон гузориши мо аз ҷараёни рӯзи дуюми баргузории рақобати чемпионати минтақавии осиёи марказӣ оид ба ин риштаи зебову дидании варзиш идома меёбад ва ёдовар мешавам ки рӯзҳои якуму дуюм тибқи нақша рақобатҳои даставӣ сурат мегиранд ва ҳоло чӣ тавре болотар ишора карда будем, рақобатҳои даври сеюм шурӯъ шуданд ва ин ҷо дастаҳое ки дирӯз натиҷаи беҳтар доштанд бо ҳам рӯбарӯ мешаванд. Тимҳои ӯзбекистон ва қазоқистон ин рақобатҳои даставӣ аст ва аз 5 гурӯҳи варзишгароне ки бо ҳам рақобат мекунанд иборат мебошад. Чанд лаҳза пештар аз ин рақобати ҷуфтии омехта ҷанбаст шуд ки Кирилл Тен ва Мария Маслянова аз Казбек Маҳамбетов ва Муснабону Султонқулова мағлуб шуданд. ҳисоб ҳоло 0-1 ба фоидаи дастаи ӯзбекистон аст ва акнун рақобатҳои инфиродӣ байни писарон давом меёбад ва ин ҷо Ибрай Байкен аз тими Қазоқистон бар муқобили варзишгари дастаи ӯзбекистон Сайфиддин Мухторов бозӣ мекунанд ва ҳамин бозӣ албатта баъд аз чанд лаҳза ба пуррагӣ пешниҳоди шумо мешавад. ҳоло лаҳзаи тамрин ва гарм кардани бадан ҷараён дорад ки баъд аз чанд лаҳза рақобати ин ду варзишгарро ҳам хоҳем дид. Ногуфта намонад ки чун рақобат даставӣ аст, ин ҷо муҳим аст иштироки ҳар як варзишгар, махсусан онҳое ки дар ибтидо ҳунарнамоӣ мекунанд, чун ҳисоб ҳоло 0-1 ба фоидаи ӯзбекистон аст. Агар ин бозӣ ҳам аз ҷониби варзишгарони дастаи Қазоқистон бо бохт ҷанбаст шавад, дар ин сурат аллакай бартарии дастаи ӯзбекистон метавонад бештар шавад. аз ин хотир ба варзишгари дастаи Қазоқистон Ибрай Байкен лозим аст ки дар ин рақобат баҳри ба даст овардани пирӯзӣ хело талош кунад то ин ки ба дастааш ҳам ҷиҳати ба вуҷуд овардани баробарӣ кӯмаки худро расонад. ин лаҳзаҳо акнун бинандагони гиромӣ фурсат даррасид то ин ки рақобат ба таври расмӣ шурӯъ шавад. Бо партофти варзишгари дастаи Қазоқистон ин рақобат шурӯъ мешавад ва имтиёзи аввалро чӣ тавре мебинем, варзишгари тими ӯзбекистон Сайфиддин Мухторов ба даст овард. ҳисоб 0-2 акнун имтиёзи дуюмро ҳам Сайфиддин Мухторов аз худ мекунад. бисёр хуб шурӯъ кард рақобати мазкурро Сайфиддин Мухторов ва пай дар ҳам зарбаҳои ӯ бубинед чӣ гуна натиҷа дода истоданд. акнун Ибрай Байкен имтиёзи нахустини худро соҳиб шуд. ҳисоб 1-5 аст. бинандагони гиромӣ, бояд бигӯям ки дар рақобатҳои инфиродӣ ба фарқ аз рақобатҳои ҷуфтие ки ҳастанд андаке тафовут ҳаст. дар ин бора боз болотар истода мегузорам ва як лаҳзаи бисёр ҳам хуб ҳуҷуми пай дар ҳам аз ҷониби Ибрай Байкен ва ин боис барон мешавад ки ӯ имтиёзи дуюми худро ба даст орад. гап дар сари он ки вақти баргузории рақобатҳои ҷуфтӣ ҳамин паҳноии корт аз 5 метру 18 сантиметр то ба 6 метру 10 сантиметр бештар мешавад. яъне ду қисми канорие ки онҷо бо
گویم سرحد معین جدا شدند در رقابت‌های جفتی همچون قسمی داخلی کورت حسابیده میشوند، ولی در رقابت‌های انفرادی آنها اوت یعنی قسمی بیرونی میدان محسوب میشوند و اوت محسوب میشود، ولی قسمی بالایی آن این منطقه‌ای که باز جدا کرده شدند با راسکنجه‌های معین. خودش ما در جریان پخش رقابتی امروزه این چیز رو خیلی خوب دیده است. آن همچون قسمی داخلی کورت البته محسوب میشود. از این خاطر با ورزشگران لازم است که در این گونه لحظه ها بسیار با دقت باشند. ابراهیم بایکن بسیار خوب حرکت کرد و امتیازهای اخیر رو پای در هم مس او به دست آورد و ببینید در حساب هم اکنون پیش گذاشت و اینک امتیازی هفتم رو هم مصاحب می شود. از 2-5 حساب رو به 7-5 رساند. پای در هم 5 امتیازی اخیر رو مس ابراهیم بایکن به دست آورد. اوت و اینجا باز هم به خطا راه میدهد سیفالدین مختاروف. به این ترتیب ابراهیم بایکن حالا اکنون با تفاوت 3 امتیاز از حریف پیش گذشت. اکنون این لحظه ضربه سیفالدین مختاروف رو برگردونده نتوانست ابراهیم بایکن. دیروز این دو ورزشگر البته هم صبحگاهی و هم بعد از نصف روزی در رقابت‌ها اشتراک کردند. باید بگویم که ابراهیم بایکن ابتدا در رقابت انفرادی بر مقابل قرقیزستان عدالت کубатбек улу رو مغلوب نمود با حساب 2-0 21-9 و 21-9 پای در هم با همین حساب در دو ست ظفر یافت و بعدا با همراهی کیریل تن در رقابت جفتی بین پسران او بر مقابل عدالت کубатбек улу و байل мадраимов یعنی ورزشکاران دسته قرقیزستان غلبه کردند 2-0. اونجا هم با برتری خاصه رقابت با فایده آنها جمع بست شد. خب دوامی چند لحظه اخیر اکنون سیفالدین مختاروف فعال شد و ببینید پای در هم امتیازها را مس او به دست آورده ایستاده است. حساب 8-9 است و امتیازی پنجم است که پای در هم مس سیفالدین مختاروف صاحب می شود. حساب اون می باشد 8-10 شد اکنون در جریان ست یکمی رقابت این ورزشگران. اوت است اینجا و دوامی چند لحظه اخیر چند دقیقه اخیر این اولین امتیازی است که اکنون ابراهیم بایکن به دست می آورد. باز یک لحظه دیگر که ابراهیم بایکن به خطا راه داد و حسابی عمومی اکنون حالا 9-11 است. همین زمان باز ورزشکاران مدت به تنفس میبرند. بازی بسیار خوبه رو هر دو ورزشکار پیشنهاد کرد. بینندگان گرامی اگر اهمیت داده باشد ابتدا تشبث در دستی سیفالدین مختاروف بود و بعدا ابراهیم بایکن خیلی هنرنمایی خوب نشان داد، ولی در آخری همین لحظه‌ای که ما شما دیدیم الکی باز سیفالدین مختاروف دیگر بار تشبث رو به دست خود گرفت. حالا دیگر برای جای خود رو اشغال میکنند در کورت ورزشکاران هر دو دسته. ابراهیم بایکن اینجا امتیازی مهمی رو به دست میآورد.
ва боз ҳам як дафъаи дигар масъул муваффақ шуд. аз рӯи ҳисобе ки ҳоло барои мо нишон дода истоданд 12-11 акнун Ибрай Байкен пешсаф аст. аут ва ҳисоб 13-11 мешавад. акнун хато аз ҷониби Ибрай Байкен ба назар расид ва ногуфта намонад ки бинандагони гиромӣ дирӯз баъд аз нисфирӯзӣ ҳам вақте Ибрай Байкен дар рақобат бо варзишгарони мо ҳунарнамоӣ мекард он ҷо ҳам ба таври арзанда бозии худро ҷамъбаст намуд. аз ҷумла дар рақобати ҷуфти омехта ӯ ҳамроҳи Дарья Бриткова бар муқобили Муҳаммад Саид Салимов ва Мафтуна Шарипова пирӯзӣ ба даст оварданд. сети якум бо ҳисоби 30-28 ба фоидаи дастаи Қазоқистон ҷамъбаст шуд ва баъдан сети дуюмро 21-17 онҳо хотима бахшиданд ба фоидаи худ. Ибрай Байкен баъдан бо ҳамроҳи Кирилл Тен боз дар рақобати ҷуфти байни писарон бар Ҷамолиддин Салимов ва Муҳаммад Саид Салимов пирӯзӣ ба даст оварданд. рақобат 3 сет давом ёфт, аммо варзишгарони мо дар охир омада боз ҳам мағлуб шуданд. ин маротиб ҳисоб 2-1 ба фоидаи дастаи Қазоқистон буд. яъне чӣ тавре мебинед аз рӯи натиҷаҳое ки Ибрай Байкен дирӯз дошт ӯ бештар дар рақобатҳои ҷуфтӣ иштирок мекунад. танҳо як бозӣ дар рақобатҳои инфиродӣ дошт вале онро бо ғалаба ҷамъбаст кард бар муқобили Адилет Кубатбек Улу ки аз дастаи Қирғизистон буд. Сайфиддин Мухторов имтиёзи навбатиро ба даст меорад. ва бисёр олӣ инҷо тавонист ҳарифро дар ғафлат гузорад. Ибрай Байкен ҳамон тавре мебинед оҳистак ба он минтақае ки холӣ гузошта буд Сайфиддин Мухторов туби бадминтонро ҳаво дод. дар натиҷа Сайфиддин ба тӯб расидан натавонист ва инҷо чӣ акнун имтиёз ба фоидаи Сайфиддин навишта мешавад. бисёр як бозигузории хуб бо иштироки ҳарду варзишгар ва ҳоло боз ҳисоб баробар мешавад. ва бибинед чӣ гуна бо як ҷӯшу хуруш ҳамдастаҳои Ибрай Байкен ӯро дастгирӣ карда истоданд. ногуфта намонад ки инҷо Мария Маслянова ҳамчунин дар баробари ӯ Дарья Бриткова хуб боз бонувони дигар дар ҳайати дастаи Қазоқистон махсусан онҳое ки дар ҳайати наврасони то 15 сола иштирок мекунанд аз самими қалб бо ҷӯшу хуруши зиёде ҳамдастаи худро пуштибонӣ ва ҳаводорӣ карда истоданд. инро дарк кардан мумкин гап дар сари он аст ки аз натиҷаи ин рақобат албатта онҳо натиҷаи мусбиеро интизор ҳастанд ки дар идома баҳри гӯем баробар шудани ҳисоби умумӣ дар рафти рақобати имрӯза барояшон кӯмак кунад. 17-17 ҳоло рақобат дар сети якум бо иштироки Сайфиддин Мухторов аз Ӯзбекистон ва Ибрай Байкен аз Қазоқистон давом меёбад. бисёр хуб ва инҷо акнун Сайфиддин Мухторов шояд фикр кард ки зарбаи Ибрай Байкен ба корт бар нахӯрда ба ҳамон минтақае ки албатта ҳамчун дохили корт ҳисобида мешавад аз он берун мебарад, аммо ин тавр нашуд. боз як зарбаи дигар ва читавра мебинед Сайфиддин Мухторов дар баргардондани он мушкилӣ дорад. ба ин тартиб ҳисоб 19-17 ҳаст. як хатои дигар аз сӯи варзишгари дастаи Ӯзбекистон ҳисоб 20-17 мешавад.
бинандагони гиромӣ чӣ тавре мебинед? Сети якум ҷамъбаст мешавад. 21-18 ва варзишгарони дастаи Қазоқистон инак дар ҷараёни сети мазкур тавонистанд муваффақияти нахустини худро дар рақобати даври сеюм ба даст оранд. Дактараш Ибрай Байкен дар ин бозӣ дар сети якум тавонист дар баробари Сайфиддин Мухторов бо ҳисоби 21-18 бартарии худро таъмин кунад. акнун албатта боз рақобати варзишгарон дар сети дуюм идома хоҳад ёфт ва агар он ҷо Сайфиддин тавонад баробариро ба вуҷуд орад, баъдан боз мо шумо шоҳиди рақобати ин ду варзишгар дар пайти сеюм ҳам мешавем. Вале агар сети дуюмро ҳам пай дар ҳам Ибрай Байкен соҳиб шавад, дар ин сурат рақобат ба фоидаи ӯ ҷамъбаст меёбад, аммо рақобатҳои даставӣ ҳоло давом доранд. инҷо мо шумо имкон дорем ки чанд лаҳзаи беҳтаринро аз ҷараёни дақиқаҳои охири ҳаракати варзишгарон дар корт бубинем. дӯстони гиромӣ, мо акнун гузориши худро аз ҷараёни сети дуюми рақобати Ибрай Байкен аз ҳайати дастаи наврасони то 17 солаи Қазоқистон ва ҳарифи ӯ Сайфиддин Мухторов, варзишгари кишвари Ӯзбекистон давом медиҳем. ёдовар мешавам ки сети якум ба фоидаи Ибрай Байкен бо ҳисоби 21-18 ҷамъбаст шуд ва ҳоло дар ҷараёни сети дуюм баробарӣ ба назар мерасад, ҳисоб 2-2 аст. хуб, ман болотар дар мавриди натиҷаҳое ки Ибрай Байкен дирӯз дар рақобатҳои даври якуму дуюм дар ҳайати дастаи Қазоқистон бар муқобили ҳамтоёнаш аз Қирғизистону Тоҷикистон дошт ёдовар шудам. биёед дар бораи ҳунарнамоии Сайфиддин Мухторов ҳам андаке гуфта гузарам. дирӯз ӯ дар ҳайати дастаи Ӯзбекистон дар бозии якуме ки дошт бар муқобили варзишгарони мо буд. ин бозии ҷуфти омехта бо иштироки Сайфиддин Мухторов ва Муслимабону Султонқулова аз ҳайати Ӯзбекистон буд ки онҳо бо Ҷамолиддин Салимов ва Омина Охунқадам рӯбарӯ шуданд ва бо ҳисоби 2-0, 21-15, 21-9 ҳамон рақобатро бо ғалабаи худ ҷамъбаст карданд. сипас Сайфиддин Мухторов боз дар рақобати ҷуфтӣ байни писарон бо ҳамроҳи Казбек Маҳамбетов бар Ҷамолиддин Салимов ва Муҳаммадсаид Салимов пирӯзӣ ба даст оварданд. он ҷо дар ду сет ҳисоб якхела 21-12, 21-12 ба назар расид. зарбои бисёр хубу хавфноке. ба ин тартиб мебинем ки акнун варзишгари Қазоқистон Ибрай Байкен боз як имтиёзи дигар ба даст меорад. 4-4 ҳоло ҳисоб. аут ҳисобида шуд дар ин лаҳза ва имтиёз ба фоидаи Ибрай Байкен навишта мешавад. дар назди тур боз ҳам Сайфиддин Мухторов чӣ тавре мебинед, андаке ба хато роҳ дода истодааст ва инак ин лаҳза ӯ боз як имтиёзи дигареро ба ҳариф дод. на ҳамон иштибоҳҳое ки болотар ёдовар шудем ва аксари онҳо дар назди тур ҳастанд, инҷо такрор меёбанд. ба ин тартиб фарқ бениҳоят калон шуд. акнун 4 имтиёз бартарӣ дорад Ибрай Байкен аз Сайфиддин Мухторов. дирӯз боз Сайфиддин Мухторов дар рақобате ки дар ҳайати дастаи худ бар муқобили ҳамтоёнаш аз Қирғизистон дошт, он ҷо ҳам муваффақ гардид ва бояд бигӯям ки дирӯз ҳам ӯро мо аслан дар рақобатҳои ҷуфтӣ дидем. ибтидо дар ҷуфти омехта бо ҳамроҳии Муслимабону Султонқулова бар муқобили Қирғизистон
21 бар 7, 21 бар 4 онҳо ғалаба карданд ва баъдан дар рақобати ҷуфти байни писарон бо ҳамроҳии Казбек Маҳамбетов онҳо 2 бар 0 ғалаба карданд, 21 бар 10 ва 21 бар 3. ҷитавре мебинед, ин аввалин бозии ин варзишгар дар рақобатҳои инфиродӣ аст дар мусобиқаи мазкур. ва шояд то ҷое дучори мушкилӣ шудани ӯ ҳам маҳз ба ҳамин омил ҳам рабт дошта бошад ки одат кардааст бештар дар рақобатҳои ҷуфтӣ бозӣ кунад, вале дар рақобатҳои инфиродӣ камтар ҳунарнамоии ӯро мо дида истодем. ҳисоб 6 бар 10. хело бобоварӣ бо ҳамон бартарие ки чанд лаҳза пештар аз ин ба даст овард. пешсафии худро давом дода истодааст Ибрай Байкен. як хатои дигар зимни иҷрои зарба ва туби бадминтон ҳамон тавре мебинед ба тур бармехӯрад. Акнун фурсат ҳаст, албатта тайм-аут ҷудо мешавад ё вақти муайян шуда барои истироҳати варзишгарон ва инҷо мураббии Сайфиддин Мухторов ба ӯ албатта дар бораи хатоҳо ва иштибоҳое ки буд ҳоло мефаҳмонад ва мегӯяд ки чӣ кор бояд анҷом диҳад то ин ки ин хатоҳо сурат нагиранд. пас аз шурӯи дигар бораи рақобат тавре мебинем боз ҳам имтиёзҳоро пайдар ҳам Ибрай Байкен ба даст оварда истодааст. баъд аз 2 имтиёз пайдар ҳам соҳиб шудан Ибрай Байкен ин дафъа акнун хато кард. ин лаҳзаҳо мо яке аз бозигузории тӯлонии варзишгарони Қазоқистону Ӯзбекистонро дидем. ده бар 15 мешавад акнун ҳисоб. албатта бинандагони гиромӣ, агар рақобати финалӣ танҳо бо бартарии хосаи як ҷониб сурат гирад, чандон ҷолибият дар он ба назар нахоҳад расид. ва агар мо як ҳунарнамоии хубу баробарро аз ҳарду тараф бибинем ва то ба лаҳзаҳои охир ҷаззобият нигоҳ дошта шавад, дар ин сурат имкон ҳаст яке аз гӯем рақобатҳои воқеан хуби финалиро шоҳид гардем. аз ин хотир дар идома ба варзишгарони ҳар даста лозим меояд ки беҳтарин сифатҳои ҳунару маҳорати худро дар корт нишон диҳанд. ҳоло ҳисоб 10 бар 16 аст. варзишгари дастаи Қазоқистон дар сети дуюм ҳам пешсафии худро нигоҳ медорад. инҷо акнун
аут ва ҳисоб 11-16. тафовут 5 имтиёзро ташкил дода истодааст. инро аз байн бурдан албатта имконпазир ҳаст. мо дар ҷараёни сети якум аллакай дида будем ки чӣ гуна як маротиб Сайфиддин Мухторов пай дар ҳам 5 имтиёзро ба даст оварда буд ва айнан ҳамин гуна ҳолат бо худи варзишгари дастаи Қазоқистон ҳам буд. инҷо чи аут ҳисобида мешавад ва имтиёз ба фоидаи Ибрай Байкен аст. ӯ то ба лаҳзаи охир интизор шуд ва пай бурд ки тӯб аз намон маҳдудаи муайяншуда берун мебарояд. зимни партофти худ акнун ба хато роҳ дода истодааст Сайфиддин Мухторов ва ҳисоб 12-19 шуд. боз ҳам як зарбаи дигар бисёр қавӣ иҷро мешавад, вале баланду ноаниқ. 12-20 ва наздик аст ки сети дуюмро ҳам бо пирӯзии худ ҷамъбаст кунад Ибрай Байкен. инҷо акнун ба ӯ ишора мекунанд ки ин маротиб зимни баҳо додан ба афтиши тӯби бадминтони ҳариф андаке ба иштибоҳ ҳам роҳ дод, чун дидем ки тӯб дар дохили корт буд. аммо ба ҳар ҳол бартарии хосаи худро нигоҳ медорад. ва акнун чӣ тавре мебинед боз як имтиёзи дигарро ба даст оварда истодааст Сайфиддин Мухторов. аммо ҳисоб барои ӯ бисёр гӯем ҳисоби нозук аст, ҳисоби гӯем рӯҳан барои ӯ гӯем андаке нигаронкунанда аст, ба он хотире ки бубинед барои ҳариф ҳамагӣ як имтиёз лозим аст ки ин сетро бо ғалабаи худ ҷамъбаст кунад ва умуман ин рақобатро бо пирӯзии худ хотима бахшад. ва ҳамин таврам мешавад. дар сети дуюм чӣ тавре мебинем ҳисоб дар ҷараёни рақобати варзишгарон 14-21 шуд. ба ин тартиб Сайфиддин Мухторов дар сети дуюм ҳам мағлуб мешавад ва ҳисоби умумӣ бошад бинандагони гиромӣ акнун 1-1 аст. гап дар сари он ки дар рақобатҳои ҷуфтии омехта варзишгарони Қазоқистон аз Узбекистон мағлуб шуда буданд. акнун дар рақобати инфиродӣ миёни писарон Ибрай Байкен аз Сайфиддин Мухторов беҳтару хубтар бозӣ карду 2-0 ин бозиро бо пирӯзии худ ҷамъбаст кард.